ин навтарин телефони ҳушманди айфони насли 13 аст. насли нахустини айфон 15 сол қабл тавлид шуда буд. фурӯшгоҳи марказии Душанбе яке аз маконҳои асосии фурӯши телефонҳои ҳушманд аст. фурӯшандаҳо аз суҳбат худдорӣ мекунанд, вале бархе аз онҳо дар суҳбати бидуни сабт мегӯянд ҳудуди 50% харидорон ба суроғи айфон меоянд. Абдувалӣ Соҳибов, ки инҷо барои харидории айфони нав омадааст, яке аз харидорон аст. Сабаби асосияш камераҳои бақувват, процессори бақувват. Бисёртар соҳибкорои инфироди харидорӣ мекунанд, барое ки дар Instagram камераҳои бақувват дорад ва барои пешбурди кори худ бисёр нақши муҳима мебозад. интизор меравад ки насли 14-уми айфон тирамоҳи соли ҷорӣ дастраси алоқамандон мешавад, вале Фирдавс, истифодабарандаи дигари телефонҳои ҳушманд, мегӯяд онро мунтазир намешавад. ба қабли ин ҷавон, замимаҳои бештари Samsung нисбат ба айфон ройгон ҳастанд. навигариҳое ки дар Samsung аст, дар айфон нест, инҳо камераи сабти 360 градуса, яъне фазои виртуалӣ, ки дар айфон нест ин чиз. Очкии виртуалии 3D барои Samsung Gear VR ном дорад. Ин чиз дар айфон нест. ба гуфтаи коршиносон, дар Тоҷикистон Samsung, Redmi ва дигар навъҳои телефони ҳушманд дар муқоиса бо айфон ҳам мавриди таваҷҷӯҳ ва ҳам истифодабарии зиёд қарор доранд. яке аз сабабҳои ин вазъро Рустам Гулов, коршиноси тоҷик, дар гаронии нархи айфон мебинад. шумо 4-5 телефон мегиред ба ҳамон нархе ки як айфон мехаред. Аз нуқтаи назари камера, аз нуқтаи назари соддагии худи тез ёд гирифтани истифода бурдани ҳамин гуна телефонҳо як дараҷа авлавият дорад. Албатта дар тӯли 30 соли ахир мақомоти Тоҷикистон чанд маротиба маросимҳои густурда барои коҳиши истифодабарӣ аз телефонҳои ҳамроҳро эълон мекунанд. ахиран Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, зимни ироаи паём ба парлумони Тоҷикистон дар оғози соли ҷорӣ гуфт, ки таи 10 соли ахир аҳолии Тоҷикистон барои дастрасӣ ба алоқаи мобилӣ зиёда аз 30 миллиард сомонӣ сарф кардааст. ин қариб 3 миллиард доллар буда, маблағи кам нест. бо ин маблағ мо нерӯгоҳи Роғунро сохта метавонем. Раҳмон зикр кард, ки аҳолӣ ҳамасола ба операторони мобилӣ, ки 90% ширкатҳои хориҷӣ мебошанд, 3 миллиард сомонӣ пардохт мекунанд.